Мана, духтаракои азиз, ҳами крышкачакша мекушоед, якта ва як дорад. Пробкача, пробкача мегириму дарни ваи духи хушбӯй ҳаст. Баъд ҳами палочкаи аз салофан мекушоем, мемонем, намхе хушрӯ меистад. Мана, духтаракои азиз, аҷоиб зӯр будааст. Бо ин қулфу калид, қулфу калид нашудааст, интег мекунед, кор мекунад, баред, аҷоибот, бе свет ҳама чи қима мекунад. Инаш қати хамири блинчику чаккаён хенаён хушрӯ мешакад. Инаш чиза хуш мекунад, мева певая. Дар орзуи ҳамин будам, гирифтам, як кор кардам.